ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи иттилоати ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. 26 ноябр бо дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноташон гуногун ва шиносоӣ бо вазъи иҷтимоии аҳолӣ сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ба шаҳру ноҳияҳои Темурмалик, Восе, Шамсиддини Шоҳин ва шаҳри Куллоб сафар намуданд. Дар доираи ин сафар дар марказ ва деҳоти ноҳияҳои Темурмалик, Восе, Шамсиддини Шоҳин ва шаҳри Куллоб наздики 20 иншоот мавриди истифода қарор дода шуд, ки бештари онро биноҳои нави таълимӣ ташкил медиҳанд. 26 ноябр бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун ва боздид аз раванди корҳои сохтмонию созандагӣ сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ба ноҳияҳои Темурмалик ва Восеи вилояти Хатлон сафар намуд. Дар ноҳияи Темурмалик нахуст бо иштироки сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон биноҳои таълимии иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 15 дар деҳаи Фалҳобод, бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 32 дар деҳоти Чилча, бинои шуъбаи маорифи ноҳия, кӯдакистони замонавӣ ва сардхона бо ғунҷоиши 500 тонна маҳсулот мавриди истифода қарор дода шуд. Иншооти навбунёди соҳаи маориф дар доираи сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳадафи таъмини шароити созгор ва бесозии сифати таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон бо сифати баланд сохта шуда дорои кабинетҳои фании муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти муосир ва синфхонаҳои барҳавои таълимӣ мебошанд. Дар маҷмӯъ беш аз 10 бинои нави иловагии таълимӣ бунёду мавриди истифода қарор дода шуда барои зиёда аз 5000 хонанда дар ду баст шароити хуби таълим фароҳам оварда шуд. Бинои иловагии таълимӣ дар назди мактаби рақами 15 дар асоси нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Темурмалик ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи амалишавии лоиҳаи дастгирии татбиқи стратегияи миллии рушди маориф аз ҷониби гурӯҳи татбиқи лоиҳаи таҷдид ва идомаи сохтмони мактабҳои миёна бунёд карда шуда барои 480 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. Муассисаи замонавии таълимӣ дуошёна буда аз 10 синфхонаи барҳаво аз ҷумла кабинетҳои фании химия, физика, математика, синфхонаҳои технологияи таълими меҳнат барои писарон ва духтарон, синфхонаҳои компютерӣ, китобхонаву толори барҳавои хониш, ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. Дар деҳаи офтобрӯяи деҳоти Чилчаи ноҳияи Темурмалик ҳамзамон бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 32 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Зимни ифтитоҳи иншооти нав таъкид гардид, ки рушди соҳаи маориф ва баланд бардоштани сифати таълиму тарбия дар маркази таваҷҷӯҳ қарор дошта, дар ин самт аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои зарурӣ пайваста амалӣ карда мешавад. Тибқи иттилоъ иншооти навсохт барои 480 хонанда дар ду баст бунёд карда шуда аз 10 синфхонаи барҳаво, кабинетҳои фании химия, физика, математика, синфхонаи компютерӣ, китобхонаву толори барҳавои хониш, ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд, ки хонандагон дар заминаи бунёди чунин иншооти замонавӣ бояд илмҳои замонавиро ҳамаҷониба аз худ намуда дар оянда мутахассиси соҳибтаҷриба гарданд ва барои пешрафти Тоҷикистон саҳми арзанда гузоранд. Бинои шуъбаи маорифи ноҳияи Темурмалик аз зумраи иншооти ҷашнӣ ба ҳисоб рафта, он дар доираи таҷлили сазовори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маблағгузории Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд карда шудааст. Иншооти мазкур аз 3 ошёна иборат буда дар рафти сохтмон беш аз 30 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ва маоши хуб таъмин буданд. Ҳамаи ҳуҷраҳои корӣ дар асоси талаботи имрӯза бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир аз ҷумла компютер, мизу курсӣ ва дигар шароити фаъолият муҷаҳҳаз карда шудаанд. Бо бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои шуъбаи маориф дар ноҳияи Темурмалик барои кормандон шароити арзандаи корӣ фароҳам оварда шуд. Дар партави сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи Танобчии болои ноҳияи Темурмалик бинои нави муассисаи томактабӣ мавриди истифода қарор гирифт. Иншооти мазкур ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи дастуру супоришҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати баланд бардоштани сатҳи саводу маърифатнокии насли ояндасози миллат, бартараф сохтани мушкилоти соҳаи маориф, норасоии муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва марказҳои инкишофи кӯдакон бо ҷалби соҳибкорон бунёд гардидааст. Муассисаи томактабӣ дар масоҳати 1200 метри мураббаъ аз тарафи соҳибкор Хусрави Фаррухзод сохта шудааст. Иншоот аз ду ошёна иборат буда дар он ҳуҷраи хоб, толори варзишӣ, толори мусиқӣ бо фарогирии 100 кӯдак ҷойгир мебошад. баъди ба истифода додани иншоот 15 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. тамоми ҳуҷраҳои бино бо тарҳи наву замонавӣ сохта шуда бо рахтҳои
қабатҳои хоб, мизу ҷевонҳо, бозичаҳо барои бозии кӯдакон ва ошхона бо тамоми лавозимот таъмин карда шудааст. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон аснои шиносоӣ бо шароити фароҳам гардида дар боғчаи навсохт барои дар деҳот муайён намудани чунин имконот ба соҳибкорон изҳори сипос намуда, аз ҷумла иброз доштанд, ки таҳсилоти томактабӣ барои ташаккули қобилияти зеҳнии наврасон марҳалаи хеле муҳим ба ҳисоб меравад. бо саҳми соҳибкорони ватанӣ дар ноҳияи Темурмалик сардхонаи замонавӣ мавриди истифода қарор гирифт. иттилоъ дода шуд, ки сардхона дар мавсуати 0-180 гектар замин бо ғунҷоиши 500 тонна меваю сабзавот пешбинӣ шудааст. бо ба истифода додани ин иншоот 15 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва мавсимӣ таъмин шуданд. бо назардошти минтақаи аграрӣ будани ноҳияи Темурмалик ба фаъолият оғоз кардани чунин сархона амри зарурӣ дониста мешавад, зеро дар аксар маврид бинобар набудани чунин иншоот маҳсулоти хоҷагидорон талаф меёфт. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қои Расулзода ва ҳайати ҳамроҳонаш дар ноҳияи Темурмалик ҳамзамон аз ҷараёни корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар кӯчаҳои Ҳоҷи Ҳусайн ва таъмири ҷории дарёчаи Шураксои шаҳраки Баҳманруд шинос шуданд. иттилоъ дода шуд, ки дар ноҳияи Темурмалик мавзеъҳои хатарнок 27 километрро ташкил медиҳад. корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар кӯчаҳои Ҳоҷи Ҳусейни шаҳраки Баҳманруд аз ҷониби агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба масофаи 400 метр ба маблағи 570 000 сомонӣ ба анҷом расонида шудааст. иттилоъ дода шуд, ки то имрӯз барои корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ ва кашонидани 1280 адад тахтасангҳо аз ноҳияи Ҳамадонӣ ва Восе кашонида шуда, қисми зиёди онҳо васл карда шудааст. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қои Расулзода баҳри боз ҳам ҷонок кардани корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ, истифодаи самараноки масолеҳ, ташкили навбатдории шабонарӯзӣ, дастрас кардани масолеҳи сохтмонӣ ба масъулон дастуру супоришҳо доданд. дар ноҳияи Восеи вилояти Хатлон бинобар мавқеи калидӣ доштани соҳаи маориф, иншооти замонавӣ бунёд ва сифати таълим ба талаботи замон мутобиқ гардонида мешавад. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қои Расулзода дар деҳаи Ҳулбуки деҳоти ба номи Миралӣ Маҳмадалифи ноҳияи Восе бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 54-ро ифтитоҳ намуданд. иншооти мазкур дар асоси нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Восе бахшида ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи ҳамкориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Арабистони Саудӣ бунёд карда шудааст. бинои иловагӣ аз 10 синфхонаи таълимӣ иборат буда, барои 480 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. бинои мазкур аз синфхонаҳои муҷаҳҳази фанӣ, лабораторияҳои фанҳои физика ва химия, синфхонаи омодагии ибтидоии ҳарбӣ, синфхонаҳои технологияи иттилоотӣ коммуникатсионӣ, китобхона, маркази гармидиҳии ягонаи буғӣ ва ҳуҷраи омӯзгорон иборат мебошад. дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар деҳаи Меҳрободи ноҳияи Восе бинои маъмурии ҷамоати деҳоти Гулистон мавриди истифода қарор дода шуд. иншооти мазкур дар асоси нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Восе бо усули муосири меъморӣ бо ташаббуси соҳибкорон ва кумитаи маҳал бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд шудааст. бинои мазкур аз ду ошёна иборат буда, дар ошёнаи якум ҳуҷраҳои кормандон ва дар ошёнаи дуюм маҷлисгоҳ мебошад. бинои маъмурии ҷамоати деҳоти Гулистон дар самти таъмини шароити муосири кору фаъолият барои кормандони мақомоти маҳал ва беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ ба сокинон мусоидат хоҳад кард. дар деҳаи дашти дилои ноҳияи Восе бинои иловагии таълимӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 56 ба истифода дода шуд. иншооти мазкур аз ду ошёна 10 синфхонаи таълимӣ иборат буда, барои 480 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. бинои мазкур аз синфхонаҳои муҷаҳҳази фанӣ, лабораторияҳои фанҳои физика ва химия, синфхонаи омодагии ибтидоии ҳарбӣ, синфхонаҳои технологияи иттилоотӣ коммуникатсионӣ, китобхона, маркази гармидиҳии ягонаи буғӣ, ҳуҷраи омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. сохтмони муассисаи мазкур соли 2021 оғоз гардида, фармоишгари он муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо буда, лоиҳаи иншоот бо тарҳи муосир аз тарафи пудрачии он ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фирузи ноҳияи Данғара таҳия ва таҳризӣ шудааст. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қои Расулзода ҳамзамон дар шаҳраки Ҳулбуки ноҳияи Восе синфхонаҳои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 53-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор дод. иншооти мазкур бо маблағгузории соҳибкорон ва кумитаи падару модарон бунёд шудааст. сохтмони муассисаи мазкур соли 2021 оғоз гардида, фармоишгари он мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Восе мебошад. дар сохтмони муассисаи таълимӣ беш аз 35 нафар коргарони маҳаллӣ ба кор таъмин гардида буданд. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон иқдоми соҳибкорон ва кумитаи падару модаронро муҳим арзёбӣ карда, масъулонро доир ба беҳтар намудани сатҳу сифати дониши хонандагон ва иштироки фаъолонаи муҳассилин дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ вазифадор намуданд. дар ноҳияи Восе ҳамзамон бинои нави
нави таълимӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 72 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Мактабҳои замонавӣ бинобар зарурат асосан дар дурдастарин деҳаҳо бунёд карда шуда, бо ин мушкилоти норасоии ҷои нишаст бартараф ва сифати таълиму тарбия боз ҳам беҳтару хубтар гардонида мешавад. тибқи иттилоъ иншооти навсох барои 480 хонанда дар ду баст бунёд карда шуда, аз 10 синфхонаи барҳаво, кабинетҳои фании химия, физика, математика, синфхонаи компютерӣ, китобхонаву толори барҳавои хониш, ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд, ки хонандагон дар заминаи бунёди чунин иншооти замонавӣ бояд илмҳои замонавиро ҳамаҷониба аз худ намуда, дар оянда мутахассиси соҳибтаҷриба гарданд ва барои пешрафти Тоҷикистон саҳми арзанда гузоранд. бо иштироки сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоир Расулзода дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ва шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон ҳамзамон биноҳои нави иҷтимоию хизматрасонӣ ва фарҳангӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Нахуст дар маркази ноҳияи Шамсиддин Шоҳин муҷассамаи шоир ва мутафаккири тоҷик Шамсиддин Шоҳин ва гулгашти замонавӣ мавриди истифода қарор дода шуд. Иншооти мазкур дар партави сиёсати хиранмандонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар доираи корҳои бунёдкорию созандагӣ ва ободонӣ бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 35 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сифати баланд сохта шудааст. Дар сохтмони бино зиёда аз 10 нафар сохтмончиён ба кор ҷалб карда шуда, бо ба истифода додани он 5 нафар сокинон бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. Баландии муҷассама 6.2 метрро ташкил медиҳад. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон зимни шиносоӣ ва суҳбат бо сокинон бо қаноатмандӣ иброз доштанд, ки ба истиқболи 35 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят раванди созандагию бунёдкорӣ вусъати тоза гирифта, мардуми худогоҳу худшинос аз ҷумла сокинони ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ба хотири ободии ватан ва пешрафту тараққиёти он беш аз ҳар вақти дигар заҳмат кашиданд. Бояд зикр намуд, ки барои гиромидошти хотираи адиб, шоир, маорифпарвари бузурги халқи тоҷик бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ноҳияи собиқ Шуроободи вилояти Хатлон ба ноҳияи Шамсиддин Шоҳин номгузорӣ карда шудааст. Дар ҳамин рӯз дар маркази ноҳияи Шамсиддин Шоҳин бинои маъмурии маркази ҷавонони ноҳия мавриди истифода қарор гирифт, ки дар ин ҷо барои ҷавонон тамоми шароити илмомӯзӣ ва касбомӯзӣ фароҳам оварда шудааст. бинои мазкур бо ҳадафи баланд бардоштани ҳуввияти миллии ҷавонон ва дар доираи корҳои бунёдкорию созандагӣ ва ободонӣ бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 35 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сифати баланд сохта шудааст. сохтмони бинои маркази ҷавонон соли 2021 оғоз ёфта, он дар муҳлати 4 сол ҷавобгӯ ба талаботи замон сохта ба истифода дода шуд. бино дуошёна буда, дар ошёнаи якум 3 ҳуҷраи корӣ барои таълимгирандагон ва дар ошёнаи дуюм 2 ҳуҷраи корӣ, 2 маркази омӯзишӣ ва маҷлисгоҳ ҷойгир мебошад. ҷавонони ноҳия ба истифода додани ин бинои замонавиро идомаи мантиқии дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба наврасону ҷавонон арзёбӣ карданд. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҳамзамон бинои маъмурии шӯъбаи маорифи ноҳия ба истифода дода шуд. бино дар маркази ҷамоати деҳоти Теҳрай ҷойгир буда, масоҳати умумии он 300 метри мураббаъро ташкил медиҳад. ошёнаи якум аз 4 ҳуҷраи корӣ ва ошёнаи дуюм аз 5 ҳуҷраи корӣ иборат мебошад. дар ошёнаи сеюм маҷлисгоҳ ва меҳмонхона бунёд карда шудааст. ҳамаи ҳуҷраҳои корӣ дар асоси талаботи имрӯза бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир аз ҷумла компютер, мизу курсӣ ва дигар шароити фаъолият муҷаҳҳаз карда шудаанд. ҳудуди бинои мазкур панҷарабандӣ карда шуда, дар назди бино чароғакҳои равшандиҳанда насб карда шудааст. сохтмони бинои шӯъбаи маориф бо маблағгузории гурӯҳи татбиқи лоиҳаи таҷдид ва идораи сохтмони мактабҳои миёна аз ҳисоби буҷети ҷумҳуриявӣ анҷом дода шуд. дар ҳамин рӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоир Расулзода бо лоиҳаи сохтмони таъминоти оби ошомиданӣ дар ҳудуди 3 деҳаи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин шинос шуд. сохтмони хати оби нӯшокӣ дар доираи татбиқи ҳадафи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ва корҳои бунёдкорию созандагӣ ва ободонӣ бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 35 солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ мегардад. дар шаҳри Кӯлоб ба истиқболи ҷашни 35 солагии истиқлолияти давлатӣ тадбирҳои ободонӣ вусъат дода шуда, шароити хизматрасонӣ ба сокинон ба талаботи замон мутобиқ гардонида мешавад. дар ҳамин замина дар шаҳри Кӯлоб бо иштироки сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоир Расулзода дар назди 3 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ биноҳои иловагии таълимӣ мавриди истифода қарор дода шуд. ифтитоҳи бинои иловагии таълимӣ барои 96 ҷои нишаст дар назди филиали муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 41 аз зумраи иншооти нави ҷашнӣ ба ҳисоб меравад, ки 26 ноябр дар маркази шаҳри Кӯлоб мавриди истифода қарор гирифт. иншооти нави соҳаи маориф аз як ошёна иборат буда, дорои 4 синфхона мебошад ва минбаъд 96 нафар
нафар хонанда метавонанд дар як баст дар синфхонаҳои замонавии он таҳсил намоянд. Дар ҳамин ҷо ба сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи низоми рақамикунонии соҳаи маориф дар вилояти Хатлон муаррифӣ гардид. Лоиҳа дар доираи консепсияи гузариш ба таҳсилоти рақамӣ барои давраи то соли 2040 амалӣ гардида барои беҳтарсозии сифати таълиму тарбия мусоидат хоҳад кард. Сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қои Расулзода ба шароити муҳайёшуда баҳои хуб дода, наврасонро барои истифодаи босамар аз имконияти муосири таълимӣ, таҳсили намунавӣ ва дӯст доштани ватан ҳидоят намуданд. Тибқи иттилоъ, бинои иловагии филиали муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 41 аз ҷониби падару модарони хонандагон ба маблағи умумии 990 000 сомонӣ бунёд гардидааст. Дар шаҳри Клоб ҳамзамон бинои иловагӣ барои 384 ҷойи нишаст дар ду баст дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 49 мавриди истифода қарор гирифт. Иттилоъ дода шуд, ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 49 дар деҳаи тудакавши ҷамоати деҳоти Клоби шаҳри Клоб ҳанӯз соли 1999 таъсис ёфтааст. иншооти соҳаи маориф бо назардошти зиёдшавии шумораи аҳолии деҳаи мазкур бо тарҳи муосир бунёд шуда, дар доираи истиқболи 35-умин солгарди истиқлоли давлатӣ барои хонандагону омӯзгорон тӯҳфаи арзишманд мебошад. Бо истифода аз шароити фароҳам гардида, омӯзгоронро лозим аст, ки ҷиҳати истифодаи мақсаднок аз имкониятҳои мавҷуда барои таълиму тарбияи дурусти хонандагон, баландбардоштани маънавиёти ҷомеа, тарғиби аҳамияти истиқлолу хештаншиносӣ ва ба воя расонидани кадрҳои лаёқатманд талош намоянд. Дар деҳоти Зардор ҳамзамон бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 11 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. норасоии синфхонаҳо ва ҷои нишаст мушкилии асосии омӯзгорон ва муҳассилини ин муассиса ба ҳисоб меравад ва бо бунёди синфхонаҳои иловагӣ ин мушкилот паси сар гардидааст. дар маркази шаҳри Клоб бо мақсади беҳсозии сифати хизматрасонӣ дар соҳаи бонкдорӣ биноҳои наву замонавӣ бо шароити хуб бунёд ва мавриди истифода қарор дода мешаванд. дар ин доира дар шаҳри Клоб филиали корхонаи воҳиди давлатии Бонки саноатию содиротии Тоҷикистон Саноатсодиротбонк мавриди истифода қарор дода шуд. зимни ифтитоҳи филиали мазкур иттилоъ дода шуд, ки фаъолияти филиалҳои бонк дар доираи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амалӣ гардида, ҳадаф беҳтар сохтани сифати хизматрасонӣ ба аҳолӣ ва муштариён мебошад. бинои мазкур дуошона буда, он аз шуъбаи қарздиҳӣ, шуъбаи амалиёт, хазина ва маҷлисгоҳи барҳаво иборат аст. бояд гуфт, ки бо кушода шудани филиали мазкур 18 нафар мутахассисони бо таҷрибаи маҳаллӣ ба кори доимӣ ҷалб гардиданд. тағйирёбии иқлиму баландшавии ҳарорат боиси обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва коҳиши ҳаҷми оби дарёҳо гардида ба бахшҳои асосии иқтисодиёт аз қабили энергетика, кишоварзӣ ва саноат таъсири манфӣ мерасонад. аз ин рӯ ин мавзӯъ дар меҳвари таваҷҷӯҳ қарор гирифтааст. идомаи эҳтимолии раванди обшавӣ бо суръати пиряхҳо ба гуфтаи коршиносон метавонад дар оянда ба ҳаҷми захираҳои оби минтақа ва ҷаҳон таъсири ҷиддӣ расонад. бо пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон, Созмони Милали Муттаҳид соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуд, ки барои рушди ҳамкориҳо дар самти ҳифзи пиряхҳо ва кам кардани хисороти офати табиӣ заминаи муносиб фароҳам меорад. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкорамон Аҳлиддини Нурулло. طبق پیشگویی‌های سازمان‌های بین‌المللی تا سال 2050 بیشتر از 260 میلیون نفر اهالی سیاره با سبب تغییریابی اقلیم، خشکسالی، کمبودی آب و شرایط نامساعد بیواقلیمی مکان خود را ترک نموده به جایهای دیگر کوچ می‌بندند. تنها سال 2023 با سبب تغییریابی اقلیم بیش از 26 میلیون نفر در جهان ترک منزل نمودند. چنین حالت که در نتیجه سر زدن آفت‌های طبیعی به وجود می‌آید، بیشتر در پاکستان، اتیوپیا و افغانستان بقای گرفته شده است. ماه می سال 2024 بر اثر آبخیزی شدید در شمال و شرقی افغانستان 315 نفر به هلاکت رسیده، بیش از 1,500 نفر مجروح شدند. ماه آگوست همین سال در نتیجه آبخیزی در منطقه‌های قسم شرقی بنگلادش بیش از 4 میلیون نفر ضرر دید. با در نظر داشت این سازمان ملل متحد گزارش می‌دهد که احتمال تا 30 سال آینده اهالی آفریقای جنوبی، آسیای شرقی، آسیای جنوبی، آفریقای شمالی و آمریکای لاتینی از عاقبت‌های روند تغییریابی اقلیم تأثیر منفی بینند. طبق مشاهده‌های متئورولوژی و ارزیابی اقلیم شناسان، سال تا سال حرارت هوا بلند گردیده ایستاده است که عامل اساسی این روند پیش از همه پرتاب گازهای ضررناک به هوای اتمسفر میباشد. طبق تحقیقات علمی در سال 2024 پرتاب‌های گازهای کربن از سوزشواری استخراج شونده به حد رکوردی رسیده است. زیاده از 41 میلیارد تن گاز کربن الکی به اتمسفر پرتافته شده است. سال گذشته پرتاب گاز کربن از سوزشواری استخراج شونده افزایش یافته
ба сатҳи баланди рекордӣ расидааст. طبق گزارش سازمان ملل متحد در سال 2024 پرتاب‌های زهرناک در مقایسه با سال گذشته 0.8% افزایش یافته در مجموع 37.4 میلیارد تن را تشکیل می‌دهند. از جمله افزایش پرتاب‌های گاز کربن 2.4%، نفت 0.9% و انگیش 0.2% پیش بینی گردیده است. دستگیری یافتن تشبس‌های تاجیکستان در مقیاس جهان اقدام مهم و تاریخی بوده توسط آن جامعه جهانی امکان پیدا می‌کند که برای حفظ بزرگترین منبع‌های آبی آشامیدنی تدبیرهای مشترک ضروری اندیشد. مجموعه عمومی سازمان ملل متحد در اساس تشبس پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با قبول قطعنامه مخصوص سال 2025 را سال بین المللی حفظ پریخ‌ها و 21 مارس روز بین المللی حفظ پریخ‌ها اعلان نمود که این تدبیر برای آینده درخشان سیاره زمین مساعدت می‌نماید. طبق قطعنامه سازمان ملل متحد جمهوری تاجیکستان سال 2025 میزبان کنفرانس بین المللی در موضوع حفظ پریخ‌ها خواهد بود. برگزار نمودن کنفرانس سازمان ملل متحد اوید با پریخ‌ها در سال 2025 در شهر دوشنبه زمینه مهمی را برای تطبیق هدف‌های ضروری جهت حفظ پریخ‌ها در سطح بین‌المللی فراهم می‌سازد. تاجیکستان برای در سطح بلند برگزار کردن همایش بین‌المللی آمادگی همه‌جانبه دیده است. талошу корнамоиҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон на танҳо барои хушбахтии мардуми тоҷикистон балки ба саодати аҳли башар равона шудааст. ташаббуси навбати 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда заминаи тарҳрезии консепсияи мушаххаси рушди босубот ва ояндаи дурахшони ҷомеаи башарист. шарҳи мавзӯъ дар таҳияи юсуф ғанизода. 10 солаи таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда ташаббуси навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки дар ақсои олам назир надорад. ҳадафи меҳварии ин ташаббус пеш аз ҳама таҳкими сулҳ дар саросари ҷаҳон мебошад ва ба ҳамагӣ маълум аст ки танҳо сулҳ ва амниятту оромӣ метавонад ки боис ба пешрафт ва рушди соҳаҳои мухталиф бигардад. зиндагии босаодати аҳли сайёра аз пояндагии сулҳ ва ваҳдату ҳамдилӣ вобастагии амиқ дорад. ташаббуси навбатии ҷумҳурии тоҷикистон ҷомеаи ҷаҳонро ба он ҳушдор медиҳад ки барои пояндагии сулҳу оромӣ дар саросари ҷаҳон беш аз ҳар вақти дигар талош мебояд кард. қадами устувор дар роҳи таҳкими сулҳу субот, ваҳдату ҳамдилӣ барои наслҳои имрӯз ва оянда, барномаи нав барои зиндагии босаодати аҳли башар ки ҷавҳари онро инсондӯстӣ ва хислатҳои накӯ ташкил медиҳанд. таҷрибаи талхи баъзе давлатҳои ҷаҳон имрӯз барои кишварҳои осоишта намунаи ибрат ва омӯзиш аст. низоъҳои дохилӣ ва минтақавию байналмилалӣ ки аз зумраи мушкилоти асосии мардуми сайёра, монеаи пешрафти соҳаҳои муҳим ва робитаи устувори давлатҳо шудааст, ҳалли вақтиро бо роҳи осоишта тақозо мекунад. дар низоми нави муносибатҳои байналмилалӣ пешбурди сиёсати аҳлонаву босамар афзалияти бештар дошта ба нафъи тамоми давлатҳои ҷаҳон мебошад. иқдоми навбатии ҷониби тоҷикистон 10 солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда ки аз тинати поку иқдомҳои беназири президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон манша гирифтааст, яке аз роҳҳои асосии бартараф намудани низоъ ва нооромиҳо дар давлатҳои ҷанг зада мебошад. низоъҳои байналмилалӣ ва шиддат гирифтани онҳо дар солҳои охир нишон доданд ки ҷанг то чӣ андоза метавонад харобиовар буда омили аз байн рафтани наслҳо, як ҷароҳати маънавию рӯҳонӣ шадид гирифтани тифлон, кӯдакон ва ҷавонон буда бо дар назардошти мавҷудияти аслиҳаи қатли он метавонад низоъҳои ояндаро барои тамоми ҷомеаи инсонӣ харобиовар ва ҳатто несткунанда гардонад. маҳз дар ин замина аҳамияти пешниҳоди пешвои миллат оид ба 10 солаи байналмилалӣ таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда аҳамияти мубрам пайдо мекунад ки маҳз дар заминаи сулҳ пешравӣ, рушди ба тадриҷ, расидан ба дастовардҳои беназир, фатҳи қуллаҳои нави рушд, маънавиёт ва фарҳанг ба даст меояд. тоҷикистон метавонад ба ҷомеаи ҷаҳонӣ дар баробари пешниҳоди формулаи сулҳ ҳамзамон як ғояи сулҳ
татбиқи арзишҳои он ба инобат гирифтани унсурҳои асосии мусоидаткунанда ба сулҳи бардавом, устувор ва ҷомеаи босубот амалӣ гардад, ки метавонад тамоми сайёраро дар масири рушди устувор дар ҳамкорию ҳамгироӣ ва якдигарфаҳмӣ ва дар заминаи ҳалли мусолиматомези баҳсҳои ба вуҷуд омада минбаъд низ барои даҳсолаҳои зиёд рушд диҳад. ин иқдом дар арсаи ҷаҳонӣ камназир буда аҳли сайёраро ба ҳамгироӣ ва ҳамкории мутақобилан судманд барои пойдории сулҳу субот водор месозад. таҷрибаи сулҳи тоҷикон дар миқёси олам ба намунаи волои пайравӣ табдил ёфтааст. ҳамин аст ки дар бузургтарин марказҳои омӯзишии ҷаҳон бо коршиносон омӯзонида мешавад. бесуботу оромӣ ва пойдории он мардуми сайёра наметавонанд ба ҳадафҳои рушди устувор ва рӯзгори осоишта ноил бигарданд. идомаи мантиқии сиёсати сулҳуҷӯёнаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифодагари бевоситаи он пешвои миллат мебошад, ки дар раванди ташаккули тадриҷии давлатдории мустақили Тоҷикистон ва муаррифӣ намудан ба ҷомеаи ҷаҳонӣ аз арзиш, фарҳанг, тамаддуни худ бори дигар исбот намуданд, ки сулҳ ва сулҳхоҳӣ бетараф набудан нисбат ба мушкилоти ҷомеаи башарӣ ва маҳз дар ҳамбастагӣ инъикос гаштани рисолати одамӣ ва инсондӯстӣ аз фарҳанг, аз таърихи чандин ҳазорсолаи тоҷикон бурун шуда маҳз хиратсолорӣ, ақли расо ва як мантиқу дурандешӣ метавонад, ки ҷомеаи ҷаҳониро аз боди ваҳшату ҷаҳолат ва рақобатҳои бемаънию ҷангҳои бардавом наҷот диҳад. ба ибрози коршиносон дар баробари таваҷҷӯҳи махсус ба масоили обу иқлим ва дар ин самт пешниҳод намудани якчанд иқдому ташаббус президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи таъмини сулҳу амният дар ҷаҳон таваҷҷӯҳи хос зоҳир менамоянд ва кишварҳои ҷаҳонро барои расидан ба сулҳу оромӣ ва иқдоми созандаву муҳим даъват мекунанд. сулҳу амният гаронарзиштарин сармояи инсон ва кафили зиндагии шоиста ба шумор рафта, таъмин ва пойдории он аз талошу иқдом ва кӯшишҳои дастҷамъонаи аҳли башар вобаста аст. дар ноҳияи Данғара корҳои созандагӣ дар асоси нақшачорабиниҳои ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷараён дорад. дар маҷмӯъ бунёду ба истифода додани 222 иншоот ба нақша гирифта шудааст. дар асоси супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои созандагӣ дар деҳаи пушинги ноҳия ба таври намунавӣ ҷараён дошта тибқи нақшаи муосири шаҳрсозӣ инфрасохтор мукаммал гардонида мешавад. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. ноҳияи Данғара бо татбиқи нақшаҳои мукаммал ва ҳадафҳои гузошташуда ба истиқболи сазовори ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пешрафти ҳамарӯза дошта бунёдкориву ободонӣ ба шиори ҳамешагии роҳбарият, соҳибкорон ва сокинони шарафманди ноҳия табдил ёфтааст. дар ноҳия бунёд ва таъмиру таҷдиди 220 иншоот ба нақша гирифта шуда то имрӯз 110 иншоот ба истифода дода шудааст. дар соли 2024 37 адад иншооте ки ба нақша гирифта шуда буд сохтмонашон бо сифати баланд ба итмом расида аллакай мавриди истифода қарор доранд. дар 2 соли оянда то ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ 112 иншооти таъиноти гуногун дар марказ ва деҳоти ноҳия ба нақша гирифта шудааст, ки дар онҳо корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. аз 222 иншооте ки бахшида ба ин санаи муҳими таърихӣ бунёду истифодашон пешбинӣ шудааст, аз ин 45 бино ба соҳаи маориф марбут аст, ки то имрӯз 29 адади онҳо мавриди истифода қарор доранд. то соли 2026 16 адад иншооти соҳаи маориф ки дар нақша аст дар аксарияташон корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. бинои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар ҳудуди ҷамъати шаҳраки Данғара ки барои 1500 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ шудааст, корҳо дар зербинои ин муассиса рафта истодааст. дар сохтмон қариб 30 нафар бо ҷои корӣ бо хӯроки гарм таъмин мебошанд. мо ҳаракат мекунем ки биноро ба сатҳи баланд дар муҳлатҳои муқаррар гардида ба анҷом бирасонем. мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ иборат аз 6 симхона, озмоишгоҳҳо
утоқҳои корӣ аз толорҳои варзишӣ, толорҳои фарҳангӣ ва ошхона иборат аст. бинои дигари муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии ошёна дар деҳаи рахшонзамини деҳоти корези ноҳияи Данғара ки барои 2160 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст, иқдоми бунёди ин бино дар асоси ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкорони деҳоти мазкур рӯйдаст гирифта шудааст. моҳи сентябри соли ҷорӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санги асоси мактабро гузошта буд. айни замон мо дар муҳлати 2 моҳ якум ошёнаи бинои мактабро ба итмом расонида корҳо дар дуюм ошёна рафта истодааст. корҳо айни замон дар сохтмон хеле хуб рафта истодааст. айни замон дар сохтмон зиёда аз 40 нафар кор ва фаъолият мекунад. онҳо бо хӯроки гарм ва маоши баланд таъмин карда истодаем. мо ваъда медиҳем ки дар муҳлати муайяншуда сохтмонро бо сари баланд супорем. дар доираи татбиқи иқдомоти созанда бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии меҳан дар деҳоти пушинги ноҳия низ дар баробари ҳама ҷамъиятҳои шаҳраку деҳоти ноҳия корҳои ободонӣ, сохтмони иншооти соҳаҳои маорифу фарҳанг ва дигар марказҳои хизматрасонӣ вусъат дорад ки дар ин самт саҳми сокинону соҳибкорони ҳиматбаланду ватандӯсти маҳаллӣ назаррас арзёбӣ мегардад. бинои муассисаи таҳсилоти томактабии дуошёна ки барои 300 кӯдак пешбинӣ шудааст, корҳои сохтмонӣ дар зербино бо сифати баланд ба анҷом расида. хишчинӣ дар ошёнаи аввали бино бо маром идома дорад. дар паёми навбатии худ муҳтарам ҷаноби олӣ роли муассисаҳои томактабиро дар сафи пеш гузошт. дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони муассисаҳои томактабӣ давом ёфта истодааст. инчунин ин иқдомро ба инобат гирифта ман аз саховатпешагони деҳаи мо ҳам дар деҳаи Пушин сохтмони 2 муассисаҳои томактабиро ба ӯҳда гирифтанд. аз ин сохтмонҳо тамоми ҳамдеҳагони мо бисёр хурсанду хушбахтанд. тамоми он сохтмонҳое ки рафта истодааст барои ояндаи ҳамин деҳотиён ниҳоят аҳамияти калон дорад. мо аз аҳли деҳа аз ин ободкориҳо бисёр хурсандем. дигар барои мо дар мо ҳам маркази савдо, ҳам банк, ҳам дорухона, хоб ҳам ҳавз, ҳам беморхона, ҳам таваллудхона, хоб майдончаҳои спортӣ барои кӯдакон ҳама сохта шудагӣ ҳастанд. ин ҳама бо шарофати асосгузори сулҳу ваҳдати миллати мо бошад ва мо аз ин ободкориҳо бисёр хурсандем. дар деҳаи Пушинг як муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ фаъолият мекунад ки бо сабаби зиёд шудани аҳолӣ норасоии ҷойнишаст дар ин муассиса ба назар мерасид. аз ҷониби дигар хонандагон масофаи то 3 километр роҳро тай карда ба мактаб меомаданд. аз ин лиҳоз соҳибкорон азм доранд ки дар деҳа як мактаби хуштарҳу замонавии дуошёнаро сохта бо тамоми таҷҳизоту аёният таъмин намуда ва истифода диҳанд. мо соҳибкорон иқдом гирифтем ки дар қисмати болои деҳа як мактаби то 1000 ҷои нишаст дар як бас сохта диҳем. мо кори сохтамиро аллакай сар кардем то муддати 1 сол ба истифода дода мешавад. дар ҳамин сохтмон 60 нафар бачаҳои ҳамин қишлоқ аҳолӣ бо ҷои кор таъмин карда мешавад. 3 вақт хӯрок ойлик сари вақт дода мешавад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди соҳаи фарҳанг таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд ва дар самти ҷалби ҷавонони лаёқатманд ба ҳунару ҳунармандӣ тадбирҳои судмандро амалӣ менамояд. дар пайравӣ бо сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинону соҳибкорони ҳиматбаланду меҳандӯст ташаббус гирифтанд ки як бинои қасри фарҳанг бо тарҳи ҷадид бунёд намоянд. айни ҳол дар сохтмони қасри фарҳанг зиёда аз 20 нафар мутахассисону сохтмончиёни маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд ва ният доранд ки дар муҳлати муқаррар гардида биноро бо сатҳу сифати баланд анҷом дода супоранд. ҳамин сохтмонҳое ки рафта шуд бо таҷрубе ки ҷавонмардони ҳамин деҳа соҳибкорон ба вуҷуд омада истодааст. махсусан дар ҳамин деҳа қасри фарҳанг вуҷуд надошт. мардум ки ҳама мардуми санъаткор буд, клуб вуҷуд дошт ки ин ба талабот ҷавобгӯ набуд. ва акнун имрӯз қасри фарҳанги деҳаи Пушин сохтмон сар шуда истодааст. умуман бо ташаббуси соҳибкорон рӯз аз рӯз деҳаи мо, мамлакати мо, ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам ободу зебо шуда истодааст. ашхоси саховатпешаву ватандӯсти деҳоти Пушинг дар баробари таъмиру навсозии роҳҳои мошингард
гузарондани хати оби нӯшокӣ барои сокинони маҳаллаҳои эҳтиёҷдошта, сохта ба истифода додани марказҳои савдову хизматрасонӣ, майдончаҳои варзишиву солимгардонии кӯдакона ва ба ҳамин монанд даҳо амалҳои дигаре ки баҳри беҳдошти рӯзгори сокинон нигаронида шудааст, ҳамчунин бинои ҷамъияти деҳоти мазкурро аз навсозӣ намуда истоданд. бинои ҷамъияти деҳоти пушинг аз ду ошёна иборат буда, аз толори маҷлисӣ ва утоқҳои кории кормандони ин неҳод иборат мебошад. корҳои сохтмонӣ дар ин иморат низ бо суръат ҷараён дорад. ҷамоати деҳоти пушинг соли 1932 таъсис ёфтааст. дар ҷамоати деҳоти пушинг 16733 аҳолӣ зиндагӣ мекунанд. дорои 8 деҳа аҳолинишин мебошад. аз сабабе ки бинои ҷамоати деҳоти пушинг фарсуда буд, солҳои шӯравӣ сохта шудагӣ буд, соҳибкорони ҷамоати деҳоти пушинг, деҳаи пушинг тасним гирифтанд ки дар деҳаи пушинг бинои ҷамоат сохта диҳанд. айни ҳол шумо дида истодаест, ошёнаи якумаш ба итмом расидааст, ошёнаи дуюмаш оғоз мегардад. ҷабҳаи бузурги созандагиву ободонӣ дар доираи нақшаву ҳадафҳои муайяншуда ба истиқболи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара минбаъд низ идома ёфта, барои рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ва боз ҳам зебо гаштани симои маркази ноҳия ва деҳоти он тамоми тадбирҳо андешида мешавад. Салоддини Неъмат, Маҳмудҷони Зиёиддин, ноҳияи Данғара, Ахбор. тамошобинони азиз, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин соат ба дасти мо расиданд. маъзуратон гардонидем. хайр, саломат бошед.